студияи «Алтайская правда» дар бораи ҷавони тоҷик Мероҷ Таскинбоев қисса кардааст, ки чӣ гуна ӯ дар кишвари Алтай зиндагии худро аз нав сохт. муаллиф Оксана Санаева менависад: бисёр вақт мегӯянд, ки музофоти дуре чун Сибир ё Алтай ҷое нест, ки орзуяш кунӣ ва ё орзуҳоят он ҷо ҷомаи амалӣ бипӯшанд. вале чархи рӯзгор Мероҷ Таскинбоев як ҷавони тоҷики аллакай шаҳрванди Русияро тасодуфан ба деҳаи Паражнояи ноҳияи Шипунови кишвари Алтай овард. Мероҷ ки ҳеҷ гоҳ аз гӯшаи хаёлаш намегузашт, ки дар як рӯз дар дурии чанд ҳазор километр аз ватанаш деҳқонию чорводорӣ хоҳад кард. ҳоло дар Алтай як фермери комёб шудааст. Мероҷ нақл мекунад, ки баробари хатми мактаб ӯ партаи мактабиро бо мардикорӣ дар Русия иваз кард. ба ҳайси ҳаммол ҳам кор кард, дар мағоза ҳам ва дар сохтмон ҳам. хеле сахт буд, гоҳу гирья меомад, вале ман мефаҳмидам, ки дар ҳар сурат ман дар Русия назар ба Тоҷикистон хеле бештар пул кор мекунам. умед доштам, ки шаҳрвандии Русияро ки бигирам, тиҷорати худро дар ин ҷо сар мекунам. орзу доштам, ки барои фарзандони ояндаам таҳсили хуб ва зиндагии беҳтареро таъмин кунам. мехостам волидонам, додарам ва ман мисли пеш дар як хона зиндагӣ кунем. нақл мекунад Мероҷ Таскинбоев. баъди чанде Мероҷ он вақт ҳанӯз наврас, ки ба қавле даҳонаш ҳанӯз бӯи шил мекард, дар интернет эълони фурӯши хона бо замини назди авлигиаш дар деҳаи Паражноеро пайдо кард. ба ин деҳа омад. ба вай амро бо хона 10 сар гов ҳам доданд ва Мероҷ оилаашро ба Алтай оварда зиндагиро дар ин ҷо аз нав сар кард. Алтайская правда менависад: дар аввал кори бачаи тоҷик чандон омад накард. ӯ гармхона сохту парвариши кабутиро баромонд, вале ин кор даромадаш наовард. ӯ мегӯяд, дар аввал мушкилаш дар он буд, ки кори деҳқониро хуб намедонист, вале мешармид, ки аз дигарон машварат бипурсад. дар он аём ба Мероҷ бахусус ҳамсояаш Галина Сергеева сахт кӯмак кард. Мероҷ дар байни чанд моҳ тарзи парвариши говҳо ва ҳатто дӯшидани шири онҳоро ёд гирифт. ӯ 3 сол чорвокорӣ кард. гӯсолаҳояшро калон карда мефурӯхт, вале модаговҳоро дар хоҷагӣ мемонд. шири говҳояшро ба ширфурӯшҳо мефурӯхт. аз ин ҳисоб як трактори кӯна харида ба алафдаравӣ сар кард. бо вуҷуди тамасхури амдиҳаҳо Мероҷ сар намефаровард ва ба тадриҷ пеш мерафт. дар натиҷа соли 2020 ӯ дар ноҳияи Шипунова дар мусобиқаи байни хоҷагиҳои фермерӣ аз лиҳози фурӯши маҳсулоти хоҷагиаш ҷойи сеюмро гирифт. Мероҷ ҳоло дар хоҷагиаш беш аз 50 сар чорвои калон, чанд аспу чанд гӯсфанд дорад. тиҷораташ асосан аз ҳисоби ширфурӯшист. модару ҳамсараш корҳои хонаро анҷом медиҳанд. Меҳроҷу додараш дар фермаашон кор мекунанд. онҳо ҳоло гранти давлатӣ ба даст овардаанд ва мехоҳанд оғили бузургтаре сохта чорвои бештар бихаранд, корхонаи коркарди ширро бунёд кунанд ва тиҷорати худро равнақ диҳанд. Оксана Санаева менависад: Мероҷ Таскинбоев инсони хушбахт аст. лабаш доим пур аз табассум аст. мушкилоти рӯзгорро бо оромӣ ҳаллу фасл мекунад. тарбияти хубаш дар муносибати муаддабона бо мардум хуб маълум мешавад. аз рӯи виҷдон ҳалол кор мекунад ва дар ҳаққи оилааш ғамхорӣ зоҳир мекунад. деҳаи Паражное барои ӯ ватани дуюм шуд. дар ин ҷо ин бачаи тоҷик зиндагии шоде дорад.